салом алейкум духтарако, бори мо амоман биёем мекушоем. Бори майи даҳа ки мо аз Корея. Духтаро пастая намедонем ки ман борора аз Корея хали майда заказ мекунам хонанда. Бисёр заказ намекунам, кам заказ мекунам, фақат кати мисоли гап хонада биёранда. Образовательный центр намерам, намегирам, ҳам борон тез меояд. В течение 2 ҳафтада агар ягон мисоли гап кати таможнида ягон гап кор нашавад, обычно 2 ҳафтада ҳам посилкачаи майда ки ман мерасад духтаро. Мекушоем, ҳам пахшу упаковка мекунам духтаро, бовар кунед. Бисёр нестай, камакак ман бор дорам. Бори бисёр надорам, ина ёно шапур кардагиян. Ҳам шапур кардагиян, ина духтарои Тоҷикистон заказ кардагиян духтаро. Ина боротон иншоаллоҳ мерасад. Борои ки мода дар Корея духтаро, турматсин, обычно ҳама бовар кунед, ҳами турматсина заказ мекунад. Ай ҳами ҳисоб бовар кунед, ман ҳами посилкаи ман фақат турматсинай духтаро бовар кунед. Ина 5 дона турматсин, ай 5 дона зиёд заказ карда намешавад. Баъд 1 дона жевательный кальций. Духтаро жевательный кальцийра медонем ки барои ҳама, барои ҳам кӯдак, барои ҳам калонсол, барои ҳам хурдо фарқ надорад духтарако. Барои қа нигоҳ кунед, камакак бор заказ кардагием, ина кальцийра бинед, составаш кальций дорад, магний дорад, витамин Д дорад, витамин К дорад. Беҳтарин духтаро маззаи молочный дорад. Ирама хадам кӯдакҳои хадам да истифода мебарам духтарако. Инами қа бор камакакам бошад духтаро. Духтарои Тоҷикистон заказ кардаги будам. 1 донаш барои фурӯшай, ина 4 донаш ин аллакай заказай духтаро. Ман кам заказ мекунам, бисёр заказ намекунам духтаро. Яъне камакак бор каседа дар кор бошад духтаро, номерома дар рӯи экран мемонам, занг занед. Иншоаллоҳ кати Россияда бошад, тезтар дастрас мешавад, 2 ҳафтада насиб карда бошад. Ба почтай, ба чизе бошад роитон мекунам, фарқ надорад духтаро. Ин борои Тоҷикистона обычно ба самолёт рӯй мекунам, духтаром тез мегирам.